Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Xush omaded kanali Islombek Sultan. Do'stoni aziz, ina 2026 ба навигари калон бародаро. Як дона лайка базанед, касе дар канали ман мехмон аст, ҳатман обуна шавед. Иншаллоҳ навораи хуб барои шумо сёмка кардан мегирем. Ана да инҷа 23 сар солуқи баррадор, ҳамаш барра кадаги. Баррошуно тамошо кунед, хутон баҳо битем бародаро. Гӯсфандоям гӯсфандои солуқҳои баявоян. Иншаллоҳ бу касе одами мол кардани боша, молои беҳтарине бародаро. Тамошо кунед то охири навора, иншаллоҳ ҳамаш фаҳмонда мегзарем. Хушгепсизлар, Исломбек Султан каналга birodarlar 2026 yangi yilga yangiliklarning zo'ri udaridan 23 bosh sog'liq hammasi qo'zisi bilan birga 23 bosh qo'zili sog'liq hammasi bir joyda sotiladi. Adres Ko'lob shahrida. To'liq ma'lumotni yana egasidan olasizlar. Hammasini qo'zi bor. Qo'zisining oldida уже tramvay qo'zilar qara 1 oylikdan katta. Xo'p, barodar aziz, in barra yaxaloshun yamoha ziyod pishidagan kalon barra. Voy, shun mayda maqsad hammash barrash qati 23 сар солуқай бародаро. Адресошон боша дар шаҳри Кӯлобдай. Нархи навошон 4000 сомонӣ мега, камутсум муомила ҳастай бародаро. Занг занед, иншаллоҳ ба нархи дастрас торӣ карда метиҳад. Барраш қати гӯсфанд дига айда. Касе гиранда боша марҳамат кунед, иншаллоҳ успеҳ кунед, харидор кунед. Зинда бошен, зиндаву сарбаланд бошен бародаро. 4000 сомондан диёт нарх навасана, ҷанларинgiz замон bo'lsin, kim almoqchi bo'lsa uspeh bo'lsin.